идомаи китоби дуюм сохти иҷтимоию иқтисодӣ, маданият ва дини суғд, хорасм ва бохтар дар асрҳои 6-4 пеш аз милод. сохти ҷамъиятии халқҳои шарқиэронии Осиёи Миёна дар давраи ҳукмронии сулолаи ҳаққоманишинҳо, чуноне ки аз тадқиқи тамоми сарчашмаҳо мавҷуда маълум мегардад, аз сохти ҷамъиятии эрониёни ғарбӣ моҳиятан фарқ мекард. агарчи дар Осиёи Миёна ҳам муносибатҳои ғуломдорӣ тараққӣ карда буд, асоси хоҷагиро меҳнати ғуломӣ ташкил менамуд. дар ин ҷо бақияҳои сохти авлодӣ бештар маҳфуз монда, ҷамоати рӯстоӣ мавқеи афзалиятноке дошт. барқароршавии ҳукмронии ҳаққоманишинҳо дар бобати тараққиёти минбаъдаи иҷтимоию иқтисодии Осиёи Миёна нақши дутарафа бозӣ кард. аз як тараф ба тезтар инкишоф ёфтани муносибатҳои ғуломдорӣ имконият дода бошад, аз тарафи дигар ба ниҳоят хароб ва заиф гардидани иқтисодиёт оварда расонд. сарватҳои бисёри он дар сурати боҷу хироҷ ва тавҳили молу ашё тороҷ мегардид. беҳтарин пешварон барои кор кардан дар сохтмони қасрҳои подшоҳони ҳаққоманишинӣ аз ин мамлакат бурда мешуданд. маълумоти археологие ки аз кофтукоби шаҳри кӯҳнаи Афросиёб, Самарқанди қадима ба даст омадаанд ва инчунин ахбори муаллифони қадим барои тавсиф намудани вазъияти суғд дар он давра, ҳарчанд ба тарзи хеле умум бошад ҳам, имкон медиҳад дар ҳаёти суғд, махсусан зироаткорӣ ки акнун дар он давра ба обёрии асосӣ ёфта буд, мавқеи муҳиме ишғол мекард. доир ба ин ҷиҳати охирин марҳилаҳои асос ёфта буда доир ба ин ҷиҳати охирин марҳилаҳои даврае ки мавриди таҳқиқи мо қарор гирифтаанд, сарчашмаҳои хаттӣ шаҳодат медиҳанд. Страбон дар хусуси дарёи Политимен зарафшон менависад: дарё ин маҳалро шодоб намуда, айнан ташнагии ин мамлакатро шикаста ба сарзамини биёбону регзор мебарояд ва рег онро фурӯ мекашад. эҳтимол меравад ки дар ин ҷо ба рудхонаҳои сершумори суғдиён об дода, сипас ба тарафи биёбон ҷорӣ гардидани зарафшон дар назар дошта шудааст. дар қатори масканҳои рӯстоӣ ки сокинони онҳо ба зироаткорӣ ва чорводорӣ машғул буданд, масканҳои шаҳрӣ ҳам ба вуҷуд меояд. калонтарини онҳо шаҳре буд ки юнониҳо онро Марканда ва мардуми маҳаллӣ Самарканда, Самарқанди ҳозира меномиданд. ин шаҳр то вақти истилои мақдуниҳо аз ду қисмат, яъне аз арки бо хандақу девор иҳоташуда ва худи шаҳр ки бештар аз 12-15 километр тӯл дошт, иборат буд. шаҳр аз кадом як наҳре об мехӯрдааст? дар ин ҷо зоҳиран наҳрчаи сиёҳоб дар назар дошта шудааст. мувофиқи мадракҳои илмии бостоншиносӣ, Самарқанди қадим ё худ маркази он дар ҷои харобиҳои шаҳри Афросиёб воқеъ гардида буд. дар ҷараёни тадқиқи ин шаҳри нишонаҳои маскании асрҳои 6-4 пеш аз милод ки дар қисмати шимолу ғарби Афросиёб вуҷуд дошта, тақрибан 50-700 гектарро ишғол мекардааст, пайдо карда шуд. агар тамоми Афросиёбро умрону обод ҳисоб кунем, пас масоҳати он тахминан ба 200 гектар мерасад. аз рӯи баъзе мадракҳо дар қисмати ҷануб маскани аввали берун аз ҳудуди Афросиёб воқеъ гардида буд. қалъаи шаҳри қадим мумкин аст дар ҷои қалъаи асри миёнагӣ воқеъ гардида бошад. ба тӯли 12-12.5 километр кашида шудани девори шаҳр ки дар боло зикр гардид, муаммои сарбастаро ба миён меорад. дарозии девори канори Афросиёб қариб 5 километр аст, аммо дар сарчашмаҳо девори 2.5 баробар аз он дарозтар ёдовар мешавад. ин тафриқа шояд аз он ҷиҳат сарзада бошад ки шаҳри қадим метавонист на фақат дар ҳудуди Афросиёб, балки берун аз он ҳам масоҳати бузургеро ишғол намояд. ҳангоми ҳафриёти Афросиёб дар табақаҳои ба ҳамон замон тааллуқ дошта, бақияи иморатҳои шаҳр аз хишти хом ва гил, зарфҳои гирдаи бо чарху даст сохташуда, дегу дехчаҳои дурушсохт, ҳамчунин белчаҳои оҳанӣ, доси оҳанин, оинаи биринҷӣ ва ғайра ки
дар бораи баъзе асбобу олот ва ашёи он вақта тасаввурот пайдо мекунанд ёфт шудаанд. муҳри сангӣ бо тасвири подшоҳ ва ё худоёни камондардаст низ ба ҳамон давра мансуб аст. ғайр аз ин масканҳои шаҳрӣ аз мараканда хурдтар ҳам вуҷуд буданд. бозори онҳо махсусан ба воситаи маснуоти пешворони моҳири суғдӣ диққати тоҷирони мамлакатҳои гуногунро ба худ мекашид. шумораи зиёди пешварон ба сохтани олоти филизӣ, тайёр кардани зарфҳо, ба бофандагӣ ва ғайра машғул мешуданд. агарчанде хоҷагӣ асосан хусусияти натуралӣ дошта, ба ҳар ҳол мубодилаи мавҷуда буд. аъёну ашрофи суғд бар аъзои оддии ҷамоат пеш аз нуфуз пайдо мекард, суғдиҳо бештар оини зардуштиро мепарастиданд. дар баробари ин дигар дину мазҳабҳои аз сохти авлодии меросмонда ҳам мавҷудияти худро нигоҳ медошт. чӣ наве ки тадқиқоти экспедитсияи хоразм муқаррар намуд, дар хоразм асрҳои 6-5 пеш аз милод якчанд масканҳои калони истеҳкомноки аҳолинишин вуҷуд доштанд. яке аз онҳо шаҳрчаи гузалқир буд, ки намуди секунҷаро дошта, ба тӯли 1 километр кашида мешуд. муҳити беруни ин шаҳрча саросар аз манзилҳои долонамо монанде, ки барои онҳо аз 2,5 то 4 метр мемонд, фароҳам гардида буд. инҳо манзилҳои паноҳгоҳ буданд. дар миёнаҷои шаҳр бинои хело калон бо толорҳои фароғ ва нақшҳои муназзам сохта шудааст. шукӯҳу азамати ин бино дар пеши кулбаҳои ҳақири канораҳои шаҳрча як манзараи тазодеро ба назар мерасонид ва аз амиқтар гардидани тафриқаи иҷтимоӣ ва молмулкӣ гувоҳӣ медод. дигар аз ёдгориҳои онвақтаи хоразм маскани дингилҷӣ мебошад. дар ин ҷо ҳавлии серманзилаи беруншаҳрӣ, ки зоҳиран иқоматгоҳи шахси сарватманде аз ашрофи маҳаллӣ будааст, бо тамоми ҷузъиёташ омӯхта шуд. шаҳрчаи кулолгарӣ бо толорҳои сутундори худ ба охири даврае, ки мавриди таҳқиқи мо қарор гирифтааст, тааллуқ дорад. марғиён бо саҳроҳои ҳосилхези худ шӯҳрат пайдо карда буд. мувофиқи гуфтаҳои страбан, замини марғиён токҳои хубе мерӯяд. нақл мекунанд, ки дар ин ҷо аксар вақт чунон танаҳои ток дучор меояд, ки танҳо дар оғӯши ду кас ҷой мегирад ва дарозии ҳар як сари ангур ба 2 олича мерасад. дар ин ҷо хело барвақт ҳанӯз дар давраи пеш аз ҳақоматнишин масканҳои бузурги шаҳрӣ пайдо шудаанд. яке аз калонтарини онҳо дар ҷои ғаюрқалъа, шаҳри қадимаи марв воқеъ гардида буд. қалъа дар болои суфи хиштии хело баланд сохта шудааст. аз афташ ин ҷо қароргоҳи ҳокими вилоят будааст. он чӣ оид ба ё сепа бошад, вай аҳамияти пештараи худро гум мекунад. шаҳраки элкинтепаки таҳқиқи он мавҷудияти системаи иншоот ва истеҳкомоти ҳарбиро нишон дод, дар шимоли порт мавқеъи муҳиме дошт. аз рӯи мушоҳидаҳои археологӣ ҳанӯз дар ҳамон вақтҳо дар воҳаи марв каналҳои калони обёрикунанда, ки яке аз онҳо аҳолии ғюрқалъа ва саҳроҳои атрофи онро аз об таъмин мекард, мавҷуд дошт. археологҳо дар ҷои харобаҳои ин шаҳр бисёр чизҳои сафолӣ, муҷассамачаҳои ва дигар маснуот аз ҷумла пайконҳои скифӣ аз биринҷ сохташударо дарёфт намуданд. дар бохтар зироаткорӣ машғулияти асосии аҳолӣ ҳисоб мешуд. квин куртсе менависад: табиати бохтар гуногун аст. дар он ҷо токҳои ангур ҳосили пурбор ва ширин медиҳад. оби фаровон замини тавсонро шодоб мекард. дар заминҳои ниҳоят ҳосилхез ғала корида, боқимондаи он ба чарогоҳи гову гӯсфандон табдил дода шудааст, вале қисми зиёди замин дашти бесамар мебошад. плиний дар бораи дар бохтар парвариш карда шудани рустаниҳои ғалладонае, ки ҳар як донаи он аз ҷиҳати ҳаҷм бо хушаҳои муқаррарӣ баробар аст, хабар медиҳад. зироат ҳам лалмӣ ва ҳам обӣ буд, чунончи дар асрҳои 5-4 пеш аз милод аз вахш канал кашида буданд, ки тахминан ба шохаи ҳозираи ҷӯйбори боло мувофиқ мегардад.
дар минтақаи обёрии ин канал қариб 50 километр мураббаъ замин мавҷуд буд. ҳафриёти балх нишон дод ки қадимтарин табақаҳои он ба охири нимаи аввали ҳазораи яки пеш аз милод тааллуқ дорад. диянков дар вақти кофтукови харобаҳои қалъаи мир дар поёноби дарёи куфарниҳон райони қубодиёни ҳозира доир ба маданияти бохтари шимолӣ материалҳои ҷолиби диққат ба даст овард. дар ин ҷо яъне дар асосгоҳи масканҳое ки то революсия вуҷуд дошт, он вақтҳои ин ҷо маҳаллаи таваққуфи бегҳои қубодиён буд. як силсила истиқоматгоҳҳои хело вайронгардидаи давраи қадими бохтарӣ пайдо карда, аз он 8 хонаи камбарӣ аз хишти мураббаъ биноёфта кушода шуд. девори берунии хонаҳо назар ба дигар деворҳо ғафстар буд. дар ин ҷо бисёр зарфҳое ки ба зарфҳои самарқанд ва марви қадим монандӣ доштанд, инчунин пайконҳои биринҷӣ марбут ба асрҳои 7-5 пеш аз милод ва маснуоти оҳанӣ аз қабили сузан, корд ва ғайра ёфт шудааст. аз рӯи кашфиёти археологӣ маълум мешавад ки бошандагони ин деҳа ба касбу пешаи кулолӣ, бофандагӣ, оҳанталосозӣ ва биринҷигудозӣ, инчунин ба корҳои хоҷагии қишлоқ, зироаткорӣ обӣ ва чорводорӣ машғул буданд. дигар аз масканҳои асарҳои 5-4 пеш аз милод маскани булдонтепа дар водии вахш наздикии шаҳри қурғонтепа кофта ёфтаанд. аз рӯи чизҳое ки ба таркиби ба истилоҳ дафинаи амударё дохил мешаванд, яъне аз рӯи маҷмуаи миқдори зиёди ашёи заргарӣ асосан аз симу зар сохташуда, ҳамагӣ 180 адад, аввалҳо зиёдтар будааст. ва низ пулҳои тиллоӣ ва нуқра дар бораи дараҷаи тараққиёти пеши санъатпарварӣ ва дар бохтар фикру мулоҳиза рондан мумкин аст. ҳамаи ин тилловориро дар соли 1877 тоҷирони бухороӣ аз бошандагони яке аз маҳаллаҳои райони қубодиён харида ба ҳиндустон бурданд ки баъдҳо ин бозёфтҳо ба дасти олимон афтод. асли таърихӣ ба вуҷуд оварда шудани ин маҷмуаи ашёи заргарӣ ҳанӯз маълум нест. истеъдоди санъаткори бохтариёни қадим, ҳунари заргарӣ, ҳайратфизои онҳо дар бисёр ашёи дафинаи амударё ба таври барҷаста муҷассам гардидааст. чунончи арабаҳои дучархаи ҷангии тиллоӣ, ҳайкалчаи нуқрагини одам, саҳфаи тиллоине ки дар рӯи он сурати барҷастаи одам кашида шуда, либос ва аслиҳаҷоти ӯ бо тамоми ҷузъиёташ тасвир ёфтааст. бозубанди тилло ки нӯкҳои он ба шакли сари буз зина дода шудааст, муҷассамаи тиллоии гаваз ва бисёр чизҳои дигар моҳирона сохта шуда ба гуфтаи боло далолат медиҳад. каннингем чунин мепиндошт ки хазинаи хусусӣ кадом як хонаводаи ашрофи бохтарист. гришман фарзияи пеш ниҳод ки дафинаи амударё як қисми хазинаи манбаи машҳури дар бохтар будаи анаҳито аст ки эҳтимол дар вақти ҳамлаи қушуни искандари мақдунӣ ва ё салҷуқӣ як хароб гардида бошад. ин фарзияро бернет ки заминан санаи дертари анҷоми таҳнишасти дифнандро асри 2 пеш аз милод пешниҳод карда тарафдорӣ намуд. дар он вақтҳо дар қисмати шимолии тоҷикистон ҳам як қатор шаҳрҳои калону хурд вуҷуд доштанд. аз он ҷумла шаҳре ки онро юнониён крипол меномиданд, дар ноҳияи уротепаи ҳозира. дар сарзамини паҳноваре ки тоифаҳои сакоӣ иқомат доштанд низ ёдгориҳои мухталиф мавҷуданд. дар помири шарқӣ қурғонҳои дафнгоҳ кашф гардиданд. мурдаро ба қабрҳои начандон чуқур кофташудаи лаҳатнок дафн мекарданд. баъдан ҷасадҳои ҷуфт гуркардашударо низ вомехӯрданд. дар ҳафтруд қурғонҳои калони дорои хонаҳои чӯбин ва дар маҳаллаҳои назди арал байни дарёҳои аму ва сир мақбараҳои калони мураккабсохтаи аъёну ашрофи сакоӣ ёфта шуданд. дар худи ҳамин маҳалҳо масканҳоеро ки эҳтимолан ба сакоиҳо нисбат медиҳанд пайдо карданд. ҳафриёти қабристонҳои сакоиҳо ки дар поёноби сирдарё воқеанд имкон дод ки бори сохти иҷтимоии ҷамъиятии сакоиҳо баъзе мулоҳизаҳои муҳим пешгузошта шавад. вишенский қабристони
уйгаракро тадқиқ намуда диққати муҳаққиқонро бо ҳамон ҷалб намуд ки хоктепаи ин қабристонҳои равшан ба се гурӯҳ тақсим мешаванд ва зимнан дар ҳар се гурӯҳ тарзи ба ҳамон гурӯҳҳо хоси дафн ва асбобу ашёи ба ҳамон гурӯҳ хоси дохили қабрҳо ба назар мерасед. Масалан, дар қабрҳои гурӯҳи шарқӣ дар маросими дафн оташро бисёр кор мефармуданд ва дар гурӯҳи занҳо ҳатман тахтасанги ниёз мемонданд ки ин гуна тахтасанг дар қабрҳои дигар гурӯҳҳо ниҳоят кам вомехӯрд ва хело дағал сохта шудаанд. яроқу аслиҳа фақат дар қабристон гурӯҳи марказӣ гузошта шудаанд. достос фақат дар гурӯҳи қабристонҳои гурӯҳи ғарбӣ ва марказӣ ба назар мерасед. ҳамаи ин қонуниятҳо ба Кузьмина имкон доданд сохти қабристони уйгаракро ба ҳамон қоидаи анъанавӣ ки ҷамъияти халқҳои қадимаи эрониро ба се табақа тақсим менамояд муқоиса кунад. мувофиқи ин қоида ҷамъият ба се гурӯҳ ё худ ба истилоҳи баъзе муҳаққиқон ба се каста тақсим мешавад: ҷанговарон, коҳинон ва аҳли озодӣ. ҷамоат қабрҳои гурӯҳҳои маркази уйгарак бояд аз он ҷанговарони савора бошад. қабрҳои гурӯҳи ғарбӣ ки сохташон ҳам оддитар ва ашёи онҳо низ камтар аст бояд аз он аҳли зироаткори ҷамоатӣ ва косибон бошад. қабрҳои гурӯҳҳои шарқӣ ба онҳо тааллуқ дорад ки вазифаи коҳиниро адо мекарданд. тасдиқан ба ин се гурӯҳ тақсим шудани ҷамъияти сакоиҳоро эҳтимол аз асарҳои муаррифии антика дарёфт метавон ки онҳо мардумони ин ноҳияро ба қалам доданд. масалан, Плиний калонӣ мардумони сокинони ноҳияҳои шимолии Осиёи Минорро зикр карда, аз ҷумлаи онҳо котиерҳо ва авхатҳоро ном мебаранд. эҳтимол ин номҳо номи ҳамон катарҳо ва авхатҳо мебошад ки мувофиқи маълумоти Геродот номи авлоди скифҳои европоиро истифода менамояд ва ин скифҳо ба ду баробари афсонавӣ ки саравлоди тамоми скифҳо ба шумор мераванд пайдо шуда буданд. авлоди сеюми скифҳо ки аз барои хурдӣ пайдо шуда буданд парлатҳо ном доштанд. ҳам этимология ки номҳо ва ҳам он атрибутҳое ки ривояти скифҳо ба намояндагони онҳо авлодҳо ба асосгузорони он авлодҳо нисбат медиҳанд ба муҳаққиқон имкон дод ки ривояти ба авлоди тақсимшудаи скифҳо тасдиқи тақсими иҷтимоии тақсимоти табақивӣ шумориданд ки ба қоидаҳои анъанавии мазкури тақсимоти ҷамъияти халқҳои қадими Эрон мувофиқат дорад. умумияте ки дар вақти скифҳои Европаро тасвир кардани Геродот ва қавмҳои ба онҳо наздики сакоии Осиёи Минорро тасвир кардани Плиний ба назар мерасад, ба мо имкон медиҳад ки даъво кунем ки анъанаи ривояти скифҳо ҳам ба худи онҳо нисбат додарду ҳам ба сакоиҳо. ин даъвои моро тадқиқи сохти қабристони уйгарак ҳам тасдиқ мекунад. худи ҳамин умумият ва ҳеҷ набошад қарибиҳои скифҳои ноҳияҳои назди баҳри Сиёҳ ва сакоиҳои Осиёи Минорро аз рӯи он атрибутҳои ҳам дидан мумкин аст ки нишони рамзи намояндагони ин ё он гурӯҳи иҷтимоӣ мебошад. ба қавли Геродот ин нишонаҳои рамзӣ табразӣ нишонаи ҷанговарон, юғу омоч нишонаи аҳли зироат ва ҷом нишонаи коҳинон аст. ин чизи мувофиқи ривояти скифҳо аз осмон афтида буданд. дигар муаррихи дунёи қадим Квинт Куртси Руф чанд ашёро ном мебарад ки сакоиҳо онҳоро чун чизҳои худофиристуда парастиш мекарданд. ин чизҳо найзаву тир барои дафъи душман, юғу омоч барои баҳрабардорӣ аз замин ва ҷом барои адо ибодат будааст. маҳз ҳамин ҷиҳати масъала, яъне зикри барои кадом кор дар кор будани ин чизҳоро равшанӣ нишон медиҳад ки онҳо дар ҷамъияти сакоиҳо пеш аз ҳама нишони рамзи гурӯҳи гуногуни иҷтимоӣ буданд. ба истиснои ба ҷои табразӣ ном бурдани найзаву тир, ин нишонаи рамзи ҳам скифҳо ва ҳам сакоиҳо айнан яхеланд. дар бораи сохти сиёсии ҷамъияти сакоиҳо мо маълумоти қазоӣ надорем. дар сари қабилаи сакоӣ шоҳ меистод. Полион аз ҷанги сакоиҳову доро сухан ронда се шоҳи сакоиро ном мебарад. мумкин аст онҳо шоҳони се қабилаи мустақилӣ аз ҳам ҷудо бошанд ки фақат дар вақти ҷанг муттаҳид шуданд, вале ин нуқтаро дигар хел шарҳ додан ва мумкин аст. Геродот нақл мекунад ки дар сари скифҳои ноҳияи назди баҳри Сиёҳ се подшоҳ меистод ва яке аз подшоҳи асосӣ буд. мувофиқи ривояти скифҳо ин тарзи якбора ҳукмронӣ кардани се шоҳ дар давраи афсонавии қадимтарин пайдо шуда будааст. чӣ тавре мебинем дар ин ҷо ҳам
қаробати ривояти скифҳои европа ва сакоиҳои осиёи миёна равшан зоҳир шудааст. эътиқоди диниву мазҳабии аҳолии осиёи миёна яксон ва якранг набуд. дар вилоятҳои ҳазорӣ дар байни аҳолии муқими оини зардуштӣ паҳн гарда кешҳои гуногуни маҳалро дар бар гирифта буд. дар хусуси мазмуни воқеаи тасаввуроти дини мардумони он замон ҳанӯз яқинан чизе гуфтан душвор аст. эҳтимол меравад баъзе тоифаҳои сакоӣ ҳам оини зардуштиро қабул карда дар байни қавму тоифаҳои дигар ҳамон тасаввуроти диние ки асоси он аз парастиши яздони меҳр аҳурамазду ё худ митра фароҳам омада буд ҳукмфармоӣ менамуд. санъату сакоиҳо ва пеш аз ҳама сабки тасвири ҳайвон ки дар он замонҳо дар саросари даштҳо паҳновари авроосиё паҳн шуда буд ба ақидаи дини сакоӣ алоқаи зич дорад, вале масъалаи аҳамияти ин образҳо ҳоло ҳам масъалаи баҳснок мебошад.